Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 27 августи соли 2021 1000 рубл 152 сомониву 80 дирам ва $100 1132 сомониву 55 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона шуморо дар курай. Бисёри бад гап намезанем, рафте. коттеҷи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе иборат аз 3 дархона, кухни, ванна, туалет дар дохилаш ва подвал. Хона 0,8 сотиқ замин мебошад ва дар ҳамсоягӣ 8 хонаи дигар мебошад, ки фурӯшӣ ҳастанд. ремонти нав кардагӣ ва барои зиндагӣ тайёр, мутаассифона суратҳои дарунаш нест. ҳуҷҷатгузорӣ аз тарафи ман, яъне бе пул, мега соҳибаш, арзон мешавад. Омада бинед, махкули дилтона интихоб кунед ва бо автомобилам алиш мешавад. подробна даруни коттеҷа дар WhatsApp видео карда равон мекунам, мегӯд соҳибаш. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. нархаш 245 000 сомонӣ мебошад. марҳамат. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, як этажа, 2 дархона, 5 сотиқ замин. ҷойгир аст дар маҳаллаи Даҳана, кӯчаи Ҷавонӣ, ноҳияи Ёвон. нархаш 80 000 сомонӣ мебошад. хона коробкае бе ремонт. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшонда дар Чойрабулоқ, якхонага бо масоҳати ҳамагӣ 23 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 3 ошёна иборат аст. хонаи тайёр, медарои зиндагӣ мекунӣ, ремонти миёна дорад. нархаш 100 000 сомонӣ ҳамагӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, техпаспорт дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, деҳаи Ҳосилобод, аз 3 дархона иборат аст. об, барқ доимияй. дар назди хона боғ ҳаст. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. кухни, ҳаммом, каҳдон, оғил дорад. 18 сотиқ замин мебошад. нархаш $30,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 905 01 01 23 WhatsApp дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Гипраземда, пушти заправкаи Фарос. лаби роҳ да мебошад. дар шашум ошёна, якхонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. бародаро, кондитсионер, стиральник, холодильник, шванер, ҳамаи чизоро дорад. ҳама чизои качественӣ ва бо нархи баланд харидагианд. ягон чӣ намехарӣ, барои хонара ҳамаи чиза дорад. документош 100%, нархаш бошад 230 000 сомонӣ. марҳамат, занг занед, аз номи канали Dom TJ гап занед, бо савдо мешавад. полош ламинатай боз тёпли пол дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, чорхонага бо масоҳати 112 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст. хона 1 душ, 1 ванна, кухня дорад. шифонери худсоз, ки 1.5 ба 2.6 мебошад. дарозиш балкон 1.2 ба 3.8 мебошад. ҷойгир аст дар шаҳри Бухтар, территорияи Тецда, мактаби 11, садиқи Аминҷон, Ёвар, гимназияи Орёно, магазини Хуршед, бозорчаи Тец, ҳамаш дар наздикишанд. қафои баняда ҷойгир аст. доми 6 этажа, компания Мегафон дар қафои дом мебошад. нархаш $51,000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экранай. WhatsApp дорам.
квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе се хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ худи дом аз 4 ошона иборат аст. хона бо тамоми таҷҳизоти маишӣ ремонт дорад. наздикии мости 103 ҷойгир аст. дар наздикии хона клиника, литсей, мактаби миёна ва бозори балеҷавон ҷойгир ҳастанд. хона қарор аст дар кӯчаи Асадулло Ғуломов доми 68 квартираи 1 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. нархаш $33,000. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 1 этажа 4 дар хона 4 сотиқ замин ҷойгир аст дар Қаҳрамон шаҳри Бохтар пеши гостиницаи Бохтариён. кухни баняш дар дурунай хонара нав соз кардем, срочно фурӯхта мешавад. бо муомила дорад ва ба квартираи духонага алиш мешавад. маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибаш. нархаш $230,000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтем алиш мешавад ва арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дари дом якхонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар дуюм ошона мебошад. хона тайёрай, ремонт мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. об, свет, канализатсия дорад. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвонда. нархаш $140,000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, Савхози Вахш 10 сотиқ замин, 3 дар хона, аловхона, оғил, баня дорад. нархаш $160,000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пештара Ленский район. пушти заправкаи Фирӯзда ҷойгир аст. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 калидор, баня дарун нужда. нархаш бо маслиҳат мебошад. 2 подвал дора, документ дора, об дора, светам дорад. хонаи фурӯшӣ дар наздикии Молодёжный театр, аниқтараш рӯпарӯи Молодёжный театр, территорияи цирк да бародаро, ҷойгир аст дар нуҳум ошонаи бинои новостройка 66 метри квадратӣ мебошад. духонага карда метонен. нархаш $324,951 сомонӣ мебошад. бо арзон мешавад. дома ба қарибӣ месупоранд ва рақамҳое ки дар рӯи экран дидестем бародаро, ё кредит ҳам доранд, мошин қатъи ҳам алиш мекунанд ва бисёр хона доранд шаҳрда. бартелчикан марҳамат, офисшон доми ватандай, рақамҳошон дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд духонага бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. дар каминтара якхонага хоҳиш кардан аз Хуҷанд, лекин бародаро и хона якхонага буд, соҳибаш духонага кардагиаша, яъне перепланировка кард. балкон дорад, веранд дорад. дар наздикиш мактаби нави болаёқат ҷойгир аст. нибалшои торг, яъне камтар арзон мешавад. соҳибаш хоҳиш мекунад ки фақат конкретни харидоро занг зананд. нархаш бошад $175,000 сомонӣ мебошад. хай гуфтем, чӣ хеле ки гуфтем, боз арзон мешавад. ҷойгир аст дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. ремонти миёна дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. хона аз 3 ҳуҷра иборат аст бо масоҳати 90 метри квадратӣ. хонаҳош отдельна дар новостройка. 10 ошонаи новостройка худи бино аз 10 ошона иборат аст ва болои ҳамин 10 этажа боз мансард аст. бо ремонтҳои замонавӣ ва бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. хай ай рӯи суратош маълумай. дар Молодёжный театр ҷойгир аст. нархаш $70,000 мебошад. боз арзон ҳам мешавад ва мошин боша болои сум меша. и хел вариант ҳам ҳаста, мега соҳибаш.
замини фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 6 сотиқ замин ҷойгир аст дар Палос. Свет об гузарондагиан посёлкаи Палос Тимур Малик. Камтар арзон мешавад. Подробнее по телефону мегасоибаш. Нархаш 150 000 сомонӣ мебошад. Арзон ҳам мешавад, чӣ хеле ки гуфтем, ва алишам мешавад. Ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода.